Ҳамеша аз гармии муҳаббати якдигар шодоб бошед. Ҳамеша барои якдигар бо меҳру муҳаббати самимӣ нигоҳ кунед ва бигӯед воқеан ҳам ҳаёт ғанимат аст ва ҳар яки мову шумо ғаниматем. Ёрон, шаби тӯятон муборак бошад, иқболи накӯятон муборак бошад. Абдуазизҷон ва Ганҷинахон, бори дигар тӯятон муборак бошад. Инак зери талабу дархости аҳли хонавода арӯсу домод ба хонаи бахт раҳсипор. Ана садои ёр ёру мана садои ёр ёр. Муборак бошад.